ассалому алайкум бародарону хоҳарон. Ман шумо мефаҳмонам ҷамъу таҳрик касрҳоро. Лекин барои фаҳмидани ҷамъу таҳрик касрҳо аввал бояд як чизи дигара фаҳмем. Чира? Мисол, хонаи шумода хешовандотон занг мезананд, мегӯянд мо имрӯз меоем меҳмонӣ. Мо ё 10 кас мешем, ё ин ки 20 кас мешем. Биё нависем. Мо хонатон меоем ё ки мо 10 кас мешем, ё ки чӣ? Ё ин ки 20 кас. Ана ки модар мегӯяд ки бачам бира ходок бихар. Ана ки мо фаҳмидан дар кор ки чандта бояд ходок бихарем ки ҳам ба 10 кас бираса агар ки 10 кас биёяд, ҳам ба 20 кас бираса агар ки 20 кас биёяд. Баъд шарти хеле миқдори ҳамаи ходокҳоро бояд ки ба меҳмонҳо тақсим кунем. Бояд ки дар мо ягон дона зиёдтӣ намонад. Ана шумо гуфта метавонед 20 та ходок ба назари шумо басанда ё не? Агар мо 20 ходок бихарем, 10 каста чандтае мерасад? Дутае мерасад. 20 каста чандтае мерасад? Яктае мерасад. Значит 20 ходок басай. Ана биёем мисоли дигарро мебинем. Меҳмонҳо занг мезананд, мегӯянд ки мо 10 кас ё 20 кас не, мо мешем ё 20 кас ё 30 кас. Ё 20 кас ё 30 кас. Фаҳмидан дар коре ки чанд ходок харидан дар кор ки ҳам агар ки 20 кас биёяд ба 20 кас тақсим шавад бебақия. Агар ки 30 кас биёяд 30 кас тақсим шавад чӣ? Бебақия. Шумо розӣ ҳастед ки агар ки мо 30 дона ходок харем, и басанда нест. Барои чӣ? Барои он ки агар ки мо 30 ходок харем, як 20 одам биёяд, яктаи мерасад, 10 дона зиёдтӣ мемонад. ходокҳоро ним карда тақсим кардан мумкин нест. Барои он 30 дона камай. Чанд дона мешавад ходок харида? 60 дона. Барои чӣ? Барои ки агар ки мо 60 дона ходок харем, масалан 20 та меҳмон омад, ҳар якташонда мерасад 3 таи ходок. Агар ки 30 та меҳмон омаданд, ҳар якташонда мерасад чандтаи? 2 таи. Фаҳмо? Агар ҳамин мафҳум, ҳамин идея шумода камтар якам фаҳмо шудагӣ боша, ана ки метавонем ёд гирем ҷамъу таҳрик касрҳоро. Биёед якум мисолмона ҳал мекунем. Масалан 8 касри 1 тақсими 5 ҷамъи 3 тақсими 10. Савол. Ин хеле. Ҳамин махраҷо 5-10 махраҷ мегӯянд. Махраҷо роли меҳмонҳоро бозӣ мекунанд. Мақсад ям меҳмона метавонад, меҳмонҳо мегӯянд ки ё мо 5 касем, ё мо 10 касем. Ана ки модарат мегӯяд бира ходок бихар. Чанд ходок бихарем ки ҳам 5 каста бебақия тақсим шавад, ҳам 10 каста бебақия тақсим шавад. Шумо розӣ ҳастед ки 10 дона ходок басанда? Барои чӣ? Агар ки мо 10 дона ходок харем, 5 меҳмон омад, ҳар якташонда чандтае мерасад? 2 таи. ҳар якташонда чандтае мерасад? 2 таи. Агар 10 та меҳмон омад, ҳар якташонда чандтае мерасад ходок? 1 таи. Мерасад чӣ? 1 таи. Ана ки 2-ро зарб мезанем ба 1 мешавад 2. ҷамъи 1 зарб мезанем ба 3 мешавад чанд? 3. ҷамъ мекунем суръата, мешавад 2 ҷамъи 3 мешавад 5 тақсими 10. биёед ки як мисоли дигар кор кунем. Масалан 1 тақсими 8 ҷамъи 3 тақсими 6. ниё кунем. 8 6 махраҷоанд. Ҳангоми ҷамъу таҳрик касрҳо 8 6 ин меҳмонанд. ё 8 та меҳмон омада метавонанд, ё 6 та меҳмон омада метавонанд. Ана ки мо бояд фаҳмем ки чанд дона ходок харидан дар кор ки ҳам 8 каста бебақия тақсим шавад, ҳам 6 каста бебақия тақсим шавад. Шумо розӣ ҳастед ки 24 та ходок агар бихарем, 24 та ходок 8 меҳмонда чандтае мерасад? 3 таи. 24 та ходок 6 меҳмонда чандтае мерасад? 4 таи. Ана ки 3-ро зарб мезанем ба 1 мешавад 3. ҷамъи 4-ро зарб мезанем ба 3 чанд мешавад? 12. 3 ҷамъи 12 чӣ метиҳад? 15 тақсими 24. анами 10 анами 24 маъно дорад ки миқдори ходокҳоро дар математика мегӯянд махраҷи умумӣ. Барои он ки ҳамин беҳтар фаҳмо шавад, ҳамин намуди мисола ман ёфтам. Ана ки бесен бо яду мисол дигар кор кунем ки ҳамин чиз бо беҳтар дар сари мо бидрояд. Инро кор мекунам.
мекунем. Мисоли дигар 1 тақсими 10 ҷамъи 3 тақсими 100. меҳмонҳо метавонанд омада хонатон 10 кас ё ки 100 кас. чанд дона ходок харем ки ҳам 10 каста бебақия тақсим шавад, ҳам 100 каста бебақия тақсим шавад. шумо розӣ ҳастем ки агар ки мо ҳамин 100 дона ходок харем, чай басандай? барои ки 100 дона ходок бошад, 10 каста чандтаи мерасад? 10 таи. агар 100 кас биён хонамон, 100 каста чандтаи мерасад? 1 таи. 10,000 мезанем ба 1 мешавад 10 ҷамъи 1000 мезанем ба 3 мешавад 3. аз 10 ҷамъи 3 чӣ метиҳад? 13. 13 тақсими чанд? 100. биён як мисоли дигар кунем бо барои беҳтар шани фаҳмишмон. 1 тақсими 4 дари 3 тақсими 5 тақсими 6. ҷои 5 тақсими 6. меҳмон омада метавонад чанд кас? 4 кас ё ин ки 6 кас. мо бояд фаҳмем ки чанд дона ходок харидам дар кор ки 4 меҳмондан бебақия тақсим шавад, 6 меҳмондан бебақия тақсим шавад. 6 дона агар ходок харем, 6 каста як таи мерасад, лекин 4 каста тақсим карда намешавад, барои ки 2 дона зиёдтӣ мемонад. Бояд ки зиёдтӣ намонад. Ҳама чиро бояд мо дар меҳмонҳо битиҳем, барои ки мо меҳмондӯст дорем. ана ки 6 дона ки нарасад, биён 2 баробар зиёдтар харем, 12 та. ана 12 та ходок харем, 4 каста мерасад? ҳо. агар мо 12 та ходок харем, 4 каста 3 таи мерасад. 6 каста бошад чӣ? 2 таи. 3 зарби 1 метиҳад 3 ҷамъи 2 зарби 5 метиҳад чӣ? 10. 3 ҷамъи 10 мешавад 13 тақсими чанд? 12. агар ҳамин фаҳмон бошад, ҳамин аст роҳи ҷамъ кардани каср. ҳангоми таҳр будан ҳамин роҳ истифода бурда мешавад. мақсад дар ӯе ки ҳангоми ҷамъу таҳри касрҳо махраҷо меҳмонҳоанд. махраҷу мира чӣ мегӯем? миқдори ходокҳое ки мо бояд бихарем, то ки ба меҳмонҳо бебақия тақсим шаванд. бо ҳамин тамом, агар кадоме хоҳад ки вазифаи хонагӣ гирад, нависем ба ватсапам, агар ки номерои ватсапамро дошта бошем, ё ки нависем дар Instagram. Instagramро метавонем дар ҳамин канали YouTube ёбем. Малиш хай.